тамошобинони азиз, ҳамагитон созен хубе. Ма ба сари кӯдака рафтестам мактаб. Кӯдакай дарс гирифтам, хона рафтестем ози. Ҳавора бинем, барф задесте, барфи калон, калони фасон. Меҳмононе ки нав омадем ба канали мо, хуш омаден. Миннатдорум ҳамат ки видеои моро тамошо кардестен, дастгирӣ кардестен, комментариҳои хуб навистестен. Беҳад хурсандам, беҳад ҳамат миннатдорум азизони дил. тамошобинони азиз, мо дар хона расидем. Худоро шукр, соҳу саломат омадем ба хонара. Ана мис мара гуфт ки картошка бирон коча барои обеда. Ҳозир ман картошка бирон мекунам. картошкаро ҳамашонам хе калон кадар реза кардам. тамошобинони азиз, баъди реза кардан бо як бор дига шуштум шаки крахмал дора ки вақте жарид мекунем мулоим мея картошка, фасон намебия. баъд намакш кардаму ҳозир акид жаридчон мекунем. салениҳои хонагиани ёёро ҳамаша худам тайёр карда будам. бодрингша тобистони капуста 2 ҳафта шида тайёр шуда уже. картошка бирони мо тайёр шид. тамошобинони азиз, ана михе омада. дар ҳамин ҷа видеои мо ба охир мерасад. подписатсия кардана, лайк мондана, коммент кардана фаромӯш накунед дӯстони азиз. хайр дар паноҳи худо бошед. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.